Ман ҷавони 22 сола ҳастам. Дар муҳоҷират кор мекунам, надорам ки ҳофизи кулли Қуръон шавам. Аммо волидайнам мехоҳанд аввал ман издивоҷ кунам. Суол чунин аст: оё фазилати издивоҷ болотар аст ё фазилати ҳифзи кулли Қуръон? Чунки шӯро ба ҳифзи кулли Қуръон шояд 3 сол издивоҷи ман ба таъхир афтад. Агар издивоҷ кунам, шояд дигар имконият ба ҳифзи кулли Қуръон нашавад. Хоҳиш мекунам ба ман маслиҳат диҳед. Чанд сола будааст? 22. Агар падару модар бемору заиф набошанд, эҳтиёҷ ба хидмати ҳамин ҷавону завҷаш надошта бошанд, агар имкон дорад ки дар 3 сол ҳифзи Қуръон кунад, беҳтарин кор барои ин марда анама ҳифзи Қуръон аст. Охир сар бошад то қиёф мешавад иншоалло. Гап дар сари аст ки воқеан вақте ки зандор шид, ба ҳамун занаш чӣ мешавад, дигар ҳифз карда наметавонад. Агар мегӯ ки синни ман 28-30 дига гапай, 22 имконот ҳастай. Расули гиромӣ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар синни 25 солагиш зан гирифтааст. Пайғамбаронро бибинед, синну солшу ай калонтар буд ки зан гирифтанд. Агар ба шарте ки боз мегӯм, падару модар эҳтиёҷ ба хидмати ҳамун келину ҳамун фарзанд надошта бошанд, беҳтарин коре ки и ҷавон мекунанд ҳами ҳифзи Қуръон ай. Агар Қуръонро ба хотири Худо ҳифз кард, Худованд саодату сарбаландии дорайна насибаш мегардонад. Ҳам дар дунё соҳиби иззату обрӯ мешавад, ҳам дар охират. Ва ҳамун падару модаре ки ҳозир ҷабрш мақсад таъкидаш доранд ки биё зан бигӣ, пага вақте мебинанд ки айрӯи фарзанд эҳтиромшон мекунанд, ку ӯ миннатдор мешавад, Худоро шукр мекунанд ки ҳамин фарзанд ҳамин корро анҷом дод. Зана ҳама мегирад, аммо Қуръонро ҳама ҳифз карда наметавонад. Воқеан ҳамин издивоҷ, никоҳ суннати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрат никоҳа ба худаш нисбат дод, гуфт: анникоҳу суннати, никоҳ суннати манай, фаман лам яъмал бисуннати фалайса минни. Касе ба суннати ман амал намекунад, аз ман нест, аз мо нестай. Аммо вақте ки баъзе мушкилиҳо ҳастай, масалан ҳамун зан гирифтан сабаби боздошта шудани илмат мешавад, сабаби пешрафтат мешавад, сабаби боздошта шудани шахс аз тоату ибодат мешавад, тари ҳолатҳоро мешавад. Ё ки масалан одам дар мушкилӣ ғалтидагие ки имкони нафақаи ҳамун зана маҳайё кардан надорад, имкони маҳри зана омода кардан надорад, худаш муҳтоҷи дастнигар ба падар шай. Дар ин суратҳо беҳтараш ки зан нагирад. Ҳолатҳое мешавад ки зан гирифтан макрӯҳ ҳатто. Иншоалло ғайрат кунад, 3 солда агар битона Парвардигор иқболаш бита Қуръонро ҳифз кунад, ҳофизи Қуръонда бу талабгор зиёдтарак мешавад. Куҷое бирава иншоалло мешинам мегӯяд. Парвардигор амалҳои хайрша ҷомаи амал бипӯшонаву фикрҳову андешаҳошаву ҳофизи Қуръонаш кунаву баъдан соҳиби зани солиҳаву фарзандои солиҳу солиҳа гардонад. Бихон хайр. Мегӯяд ки баъзе аз бародаронро даъват мекунем намозашонро бихонанд, кори ҳаром бас кунанд. Мегӯяд тақдири мо дар ҳамин бенамозӣ гумроҳӣ бошад, чӣ моро маҷбур мекунад? Мешавад ки дар масалан гуноҳ анҷом дар тақдир мо бошад. Ҳамин ҷоҳилу аблаҳ касеро мегӯянд ки худаш амала мекунаву бо ба Худо нисбаташ медиҳад. Ино пайрави шайтонани тоифа. Фақат шайтон ҳамин кора кардааст. Падари мо Одам алайҳиссалом вақте ки аз ҷаннат ронда шуд, дар рӯи замин 1000 сол тазарруъ кардаасту гирьяву лоба карда: раббано заламно анфусано ва ин лам тағфир лано ва тарҳамно ланакунанна минал хосирин. Дуоша мебуд ҳазрата: Парвардигоро, дар ҷони худ мо зулм кардем, ҳамин зулме ки ба сармо омад мо ба дасти худ мо кардем. Агар Худоё раҳмату мағфират накунӣ, агар моро набахшӣ, вой ба ҳол мо ки мо аз ҷумлаи зиёнкорову дузахиёб мешем. Худои таоло тавбаша қабул кард. Аммо шайтонам рондан ку, шайтон тавба накард. Гуфт: рабби бимо ағвайтани, Худоё ба сабаби он ки ту маро дар иғво андохтӣ ва ту навиштагӣ, ҳамра ту навиштӣ ки шайтон гумроҳ мешавад. Яке касе ки ҳамин пайравии шайтон мекунад, ӯ шогирди шайтону муриди шайтон аст. Фардо рӯзи қиёмат ҳамнишин ҳамин шайтон мехезад. Ира бибин, боз он иблис макр оғоз кард ки буда ман сурхрӯ кардим зард, ранг ранги ту сабоғам туӣ, асли дарду офату доғам туӣ. Ту шайтоне мега ранги шайтон ҳила мекунӣ. Иблис гуфт ки кор-кори тай парвардигоро, ту мара дар иғво андохтӣ. Ира бин. Аз падар омӯз эй равшанҷабин. Раббано гуфту заламно баъд аз ин. О ту фарзанди Одам алайҳиссаломӣ. Падари ту нагуфт ки худоё ту дар тақдири ман навишта будӣ ки ман аз ҷаннат ронда мешавам. Гуфт худоё ман дар ҷони худам зулм кардам. Бар дарахти ҷаҳл то кай барҷаҳӣ, ихтиёри хешро яксаниҳӣ. Э ҳила ҳила нестай. Бугӯй ки ҳамин сабаби наҷоту мешава, руд сиёҳай. Ҳеҷ вақт ин сабаби наҷоти ту намешава. Боре ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадис ҳадиси имом Бухорӣ аст. Аз ҳазрати Али карамаллоҳу ваҷҳаҳ ривоят аст. Мега ҳазрат ҳамроҳи саҳобаҳо нишаста буд. Гуфт мо минкум мин аҳадин илло вақад кутиба мақъадуҳу мин алҷаннати ва мақъадуҳу мин аннор. Ҳар кадоми шумо гуфт ҷойгаҳту омода ай. Ҷаннатиё дар ҷаннату дӯзахиё дар дӯзах, номо сабт шидагӣ ҷоҳо маълум ай. Мега саҳобаҳо гуфтанд ки ё расулаллоҳ, афало натаккилу ало китобино ва надау ламал. Ай ҳабиби худо гуфтанд модом ки ҳамин хел боша, мо ҳам таваккал ба ҳамон китоб мекунем. Амал чӣ дар корай? Чӣ ҷурму рақам битем соати 3 шаб бихезем? Дар ин гармои тобистон чӣ зурму омадааст агар не рӯза мегирем? Хай агар ҷаннатӣ бошем ҷаннат мерем, дӯзахӣ бошем дӯзах мерем. Амал чӣ лозим ай? Ҳазрат гуфт иъмалу факуллу муяссару лимо хулиқа лаҳ. Амал кунед, амр кард, иъмалу. Ба ҳар кас ҳамон амале муяссар мешавад ки худо барош халқ кардааст. Касе аҳли саодат аст, барои ӯро амали аҳли саодат муяссар мешавад. Ин ҳадиса қисмати дуюмша ман гуфта будам. Касе аз аҳли шақову бадбахтӣ аст, ба ӯ амали анам бадбахто лозим мешавад. Мо баҳона карда наметавонем ки хай дар тақдирам навиштагӣ будааст, ай дасти ман чӣ кор меояд? Аммо ай Умари Хайём як рубоиро қисса мекунанд, мегӯянд гӯё гуфта бошад ки ё раб ту гилам сириштаи ман чӣ кунам, пашми қасабам ту риштаи ман чӣ кунам, ҳар нек баде ки ояд аз ман ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаӣ ман чӣ кунам. Агар ба шарте ки воқеан ҳамин рубоӣ аз Умари Хайём бошад, Умари Хайём ха як файласуфу як мунаҷҷим буд, мисол ака олими динӣ нест неку. Пас маълум мешавад ки Умари Хайём дар ақидаш ақидаи ҷабриҳо будааст. Ира ақидаи ҷабриҳо мегӯянд. Ана мақсад ки ғалат мекунад, дар фикраш ғалат дорад ки ту мара карда ай дасти ман чӣ кор меояд? Худои таоло инсона ихтиёр додагиай, ихтиёри кардан ё накардани кора. Далилаш чи аст? Далилаш ояи Қуръон. Инно халақна л-инсона мин нутфатин амшоҷин набталиҳи фаҷаалнаҳу самиан басиро. Худои бузург мега бешак мо инсона халқ кардем аз як нутфаи оби мании чаканда. Набталиҳи имтиҳонаш мекунем. Ҳо ин инсона барои имтиҳон халқ кардагием. Ай ҳамин хотир ин инсона мо самиъу басир халқ кардагием. Мебина, мешнава, ақл дора. Охи инсон ай ҳайвон фарқ мекунад, сафед ай сиёҳ фарқ мекунад. Инсона Худои таоло як амонати бузург додааст, ақлш додааст. Бо барзами и бибине, пайғамбарора фиристодаастш, роҳа нишонаш додааст. Бо нага ки яке пайғамбара ба чишмум надидам ё ки пештар ай ман гузашт, пайғамбаро китоб оварданд. Набиҳо то замони ҳазрати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пайваста омадан шариати ҳам пайғамбарора дар байни мардум иблоғ карданд ки фаромӯш накунанд. Ғараз аз фиристода шудани пайғамбаро ҳамиай ки фардо рӯзи қиёмат мо баҳона накунем ки мо намедонистем. Русулан мубашширина ва мунзирин лиалло якуна ала нноси ҳуҷҷатун баъда русул. Ин пайғамбарои бимдиҳандаву башоратдиҳандаро Аллоҳ мега ба ӯ хотир фиристодем ки бандаҳо бо баҳона накунанд ки мо намедонистем, мо нафаҳмидем. Ира бибинед, баъди вафоти ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам пайғамбарӣ қатъ шуд, аммо ҳамон функсияи набиҳои бани Исроил дар олимои уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам вазъ шудааст. Олиме ки мардума аз ҳалолу ҳаром огоҳ намекунад, рӯш дар гур пага дар пеши худо ҷавоб медиҳад. Вазифашай валтакун минкум умматун ядъуна ила лхайр ва яъмуруна билмаъруф ва янҳавна ани лмункар. Ҳатман Аллоҳ мега бояд дар байни мардум шахсое бошанд ки даъват ба сӯи хайр кунанд, амри ба маъруфу наҳй аз мункар кунанд. Ҳамин тоифа ан ҳамин уламоанд. Олим ҷавоб медиҳад дар пеши Парвардигор, агар ба шарте ана вазифаи хича иҷро накунад. Ина бибинед, дигар чӣ баҳона мекунӣ? Гуфтанд, хай дар тақдиру навиштагӣ. Ҳамин гап шид, субҳоналлоҳ. Аз дуконе гар касе тир мебарад, ким ба ҳукми эзид аст бохират, бар сараш кӯби дисе мушти каре, ҳукми ҳақ ин аст ки инҷо боз деҳ. Я одам биёя ай дуконат я тир бигира, ба қапиш ба мега ки хай дар тақдирам ҳамин навиштагӣ будаст, бародар. Розӣ мешавӣ. Ду се муштиш мезанӣ ки рӯ дар гур. Худои таоло гуфтааст ки моликияти шахсӣ таҷовузнопазир аст. Ина бояд даст нарасонӣ. Ту беиҷозат гирифтӣ, бесум гирифтӣ. Дар яке тирбе чу ин узри фузул менаёяд пеши баққоли қабул. Чун бар ин узр эътимоде мекунӣ, о вақте узри ту дар як тирб дар дунё намегзара, ту чӣ хел умед мекунӣ ки пага пеш Парвардигорро мегӯм ки о худо дар тақдирам навиштаи, айдиси ман чӣ кор меомад? Чун бар ин узр эътимоде мекунӣ, бар ҳаволӣ аждаҳое метанӣ. Гуфт дузде шаҳнаро ке подшоҳ, он чӣ кардан буд он ҳукми илоҳ. Миршаб я дузда меқапам, ба ӯ гирьяра мебардора, э ҳазрат, охи ман ҳамин корро пеши худам накардам ку. Як барг ай дарахт бемашияти Аллоҳ намеғалта, охи ҳаме ки дар тақдирам навиштагӣ намешид, ман ҳамин корро намекардам, э ҳукми Аллоҳ ай. Гуфт шаҳна, он чӣ ман ҳам мекунам ҳукми ҳақ аст, айда чашми равшанам. Бисёр хуб, ана манам ҳам ҳукми Парвардигорро ҷорӣ мекунам, дастак мебарам, мебурам. Ӯ барои Худои таоло гуфтааст: вассориқу вассориқату фақтаъу айдияҳумо. Ана ҳамин мақсад ин баҳона шида наметавонад, я рӯсиёҳие беш нест. Худованд ҳидоят мекунад. Баъди ин қадар таблиғ, ин қадар иблоғ, дигар ҳилаву найранг накунем, ҳақиқата дарк кунем ки охи инсон мухайярай, инсон ихтиёр дорад. Одами кура як кас мега ки ту бира шикор кун, меган ки риштара ай пилишки сӯзан бигзарон, намегӯяд. Модом ки моро меган ки намоз бихон, мо имкони намозхонӣ дорем, рӯза бигӣ, имкони рӯзагирӣ дорем. Касе имкони рӯзагирӣ надора, шариат таклифи молоютоқ дар болош намегузора ку. Меган ки хай рӯза гирифта наметавонад, шайхи оҷизай, касали, масалан, қанд дора, қандаш доим баландай, бигзорам кафорат шабата, иншоалло халос.